Салому алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз мо дар бозори Корвон рӯ ба рӯи Корвон Сити, ина бозори инҷа Корвон Ситиро ҳамат мешиносед, фақат аи тарафира инҷа мувофиқи хоҳи шумо магазини суртука инҷада ба навор мегирем, инқа рост мерем рӯ ба рӯи Корвон Сити. Аими раҳай надидин, раҳра дидин, аими раҳда аим тараф дар дора рӯ ба рӯи Корвон Сити, ҳаминҷа дар дора, ҳаминҷа ҳама чизе ки ҳаминҷада ҳастай шумо да маълумот метем. Рақами магазин чанд буд ака? Чанд? 41 магазин. 41 рақамш 41 хай важне нест. Пешаки ман навора нишон додам шуморо ки меоен рӯ ба рӯи Корвон навора бибинен. Аввал навора бибинен, вақте ки навора саршавиша ки диден саросима нашин то ахира хиш рӯак тамошо кунен. И магазин ёфтанаш осон акай. Ан ҳаминҷада чиқаде ки шумо мара гап задем ки ҳами суртукои тозаи туркира навор биги. Ман аз суртукои тозаи туркира ҷоша ёфтам. Шумо да навор гирифтаистам. Шумо метонед ки омада харидорӣ кунед ба дили пар. Чиба ки иҷада ҳамаи намуди суртукора баъд сифати нағзша ёфта метонед. И магазина як бори дига мо рақамша гап занем. 41 магазин баъд савдогарам инсони хубай хушрӯ хайтон гап мезанад дар бораи чизош маълумот мета ки чӣ хелша бигӣ, мисол кадом сифаташ нағзай, ҳамаи сифаташ ку нағзан, яки вибери шумо қати вобастай қайтон хушрӯ суҳбат мекунам масъалаи савдода. Ана марҳамат сар мекунем. Ай ҳами и размери чанда то чанда дорен ака? То 6XL доран. нархшон чанда ака? 2000 сомон. 6XL 1 метр 15 сантиметр. Ина марҳамат 2000 сомон ба размери 6XL турки тоза. Нархш 2000 сомон будааст. Ана бо ҳастай ҳами хел чӣ бори чӣ мегӯяд тигровишо тигровиш ҳастай. иам размери то 6XL ба чӣ размери худмон чанд мешавад? 58 пушо метонен ки 100% гап занен. ира бинен моделаш чӣ остиноша бинен 100% чизи оригинал. нархи и чанда ака? ами то ахира ҳам як нарх ая? инроз ма камтар дуртар местам мегирам. ин ҳаминҷада 6 7